бародарон, салому дуруди бепоён. Ҳаматон ба касоне ки номи худро дар реестр тафтиш кардан мехоҳад ӯ садборо фаҳмондӣ намефаҳмад. Дар реестр номи худро тафтиш карда метавонед фақат шумо агар дар ҳудуди Россия бошед. Якум чӣ кор мекунем? Дохили Яндекс мешем. Баъд ман инҷа ба менависем ё микрофонча ба мегӯем реестр контролируемых лиц. Вақте ки ҳамин чиз зер мекунем, ман инҷа ба сайти МВД мебурад пана. Реестр контролируемых лиц. Ҳамина зер мекунем. Вақте ки ин кнопкаи худомо пахш мекунем, ман инҷа мана инструкция нависагӣ. Поиск лица в база данных реестра. Фамилия, имя, отчество. Ном, фамилия, номи падар. Дуюмаш. Год рождениятон. Соли таваллудатон. Сеюмаш. Моҳи таваллудатон. Чорумаш. Рӯзи таваллудатон. Панҷумаш. Номери серии паспортатон. Шашумаш. Дата видеочи паспортатона кай дода шудагӣ. Агар инҷа ба нависта натонед, ман ин календар кати метавонед ки туғрӣ кунед, соли чанд буд, моҳи чанд буд, чӣ буд. Баъде ки иноя пур мекунем, ман ин ҳарфоя ҳамаша ҳарфи калон кати мезанем. Мана МЖТТ 4, рақами 4 мезанем, искат мекунем. Вақте ки искат мекунем, дар инҷо мебурад ё отсутствует, ё есть реестр контролируемых лиц. Вақте ки отсутствует мегӯяд, номи шумо значит дар ин рӯйхат нест. Вақте ки мегӯяд ки есть список контролируемых лиц, шумо метавонед ки памяткаша даромада хонед. Дар ҳамон ҷо ҳозир нависед ки шаҳрвандое ки ҳуҷҷатҳошон муҳлаташ буд шудагӣ то 30 апрел вориди МВД шаванд ва ҳуҷҷатҳои худо қонунӣ кунанд. Вақте ки ин одамо омада худошона ба дасти мо меспоранд, мо ҳеҷ гоҳ ваёи депортатсияам намекунем, видварениям намекунем, запретам намемонем. Барои ҳамин одамое ки депорт доритон, видварени доритон, запрет доритон, шояд ки дар ин списка шумо номатон набурад. Отсутствует мегӯяд. Не ки ин не значит, чӣ то документҳои шумо 100%. Документҳои шумо значит запрет, депорт доред, барои ҳамон дар ин рӯйхат нестед. Одамое ки ВНЖ доред, одамое ки РВП доред, одамое ки патент доред, номатон дар ин рӯйхат ҳаст, метавонед ки дар УВН муроҷиат кунед. Дар он ҷо метавонанд ки аз рӯйхат номи шуморо гиранд. Ба кадом асос? Ба асоси документҳои шумо сотрудники МВД заявка мекунад, менависад аз заявкаш ки ҳамин одам омад, документҳоша ман дидам, ҳамаш 100% ин одама аз списка гирифта шавад. Давоми 10 шабонарӯз, 15 шабонарӯз номи шумо аз ҳамон рӯйхат гум мешавад. Бародаро, тафтиш кардан ягон мушкилӣ надорад. Ҳамаша ман шуморо фаҳмондам. Ҳама полиҳое пур мекунем, тамом. Агар боз ҳам вообще нафаҳмем, мана инструкцияша зер мекунем, инструкцияша буромадагӣ. Для работы с модулем реестра контролируемых лиц используйте инструкцию, проверьте данные инструкции, они должны совпадать с документом удостоверяющей личности. То есть ки арӯи паспорт ҳама чия пур кунуфтос. Ҳамаша инҷа пур мекунитон, поиск мекунитон. Тамом. Ягон ҷои мушкилиш нест. Просто бо аҳамият шавитон. Як бор дига гуфта мегзарам. Ман инҷа ба якумаш ба ном, фамилия, номи худ, номи падар, фамилия, имя, отчество. Дуюмаш год рождения, сеюмаш месяц рождения, потом день рождения, потом данныҳои паспортатон, рақамҳои паспортатон ва рӯзи додашудагии паспортатон. Мани ҳарфоя ҳатман ҳарфои калон кардӣ. Тамом.